Масалан, аввал агар мо харид мекардем дар як моҳ расходи тока продуктаи мо мешид агар мисол 400 сомон, мисол 500 сомон, так как мо оилада кам ҳастем, мисол 2 нафар. Ҳозирашда расходи мо зиёд шидаги, мисол 1000 сомон ма харид мекунам хонада, у меня и то не хватает. То есть, например, если ман картошка, пиёз мехарам, гӯшт мехарам, ҳама ин чиз мисол 50% ма уже амун рӯйхатам кам кардаги ҳастам. Мисол агар вақти шуда ма гуфтам гӯшта агар 5 кило ки мехаридем дар як моҳ, ҳозир дар як моҳ гӯшта 1 кило харида мемонем. Картошкам ҳамон хел шудаги. Ҳозир бозор ме килои картошка 4 сомон, 5 сомон, пиёзам ҳамон хел, сабзиам ҳамон хел. Ойлики естественно 800, ойлики давлати 700-800 сомон естественно намерасад. Ойлаба иқадар сом. Картошка қимат, пиёз қимат, гӯшта тамоман намехӯрем. Кӯдакамон гӯшта мебинанд, мегӯянд чӣ боша? Аввал хай гӯшт мехӯрдем ози. Авқати ба мазза мехӯрданд, дакози намехӯранд. Фақат бринҷи майда мехарем, астова мекунем, ялама тамом. мо фарз кардем аз ҳамон заминҳои дар назди хоҷагимон дорем, аз он истифода мебарем. ҳама намудҳои маҳсулот аз он ҷумла меваҷот дар шахсан оилаи мо вуҷуд доранд. ҳама намудҳои мана кабудӣ ҳаст ва ҳаду ҳамсоям аз ҳамон истифода мебаранд. мисол солҳои гузашта ҳама чизе ки истифода мебурдем агар 100% истифода мебарем, имсол 50%. ҳамонро истифода мебарем камтар. парсолҳо гӯшт арзонтар буд, гӯшт истеъмол мекардем, ҳозир камтар истеъмол мекунем. картошка қимат, пиёз қимат, дар бозор ҳама чиз қимат, помидор ҳатто қимат. охи як маош, як пенсия ҳеччи намешуд, як нафақа кати мисол одамо зиндагӣ карда наметавонанд. мана нархи об қимат шудаги, свет қимат шудаги, уже 30 дирҳам шудааст. чӣ хел мо як нафақати ҳеч хел зиндагӣ кардан мумкин не? ин одамои калоншавандаҳо ина фикр карданашон дар кор. алаку нигоҳ кунед, порсол гӯшт арзонтар буд, 32 сомон буд, ҳозир 36 сомон шудаги, 37 сомон. картошка арзон буд, пиёз арзон буд, охи нахуду мошу ҳама чиз арзон буд. имсол ҳама чиз қимат шудаги, 2 баробар қимат шудаги. бовар кунед, агар бозор меред мисол маоши мо мана 700 сомон, 200 сомона мебаред, як сетка чиз намебиёред. то ҳамин дараҷа қимати бозор ба